ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон бо муҳимтарин хабару гузоришҳо мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Борбади ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 мавриди истифода қарор гирифт. Иншооти таълимӣ барои 1260 нафар дар ду баъз пешбинӣ шудааст. Арзиши умумии харҷномавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 дар маҷмӯъ зиёда аз 14 миллион сомониро ташкил медиҳад. Фармоишгари иншоот муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо буда корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ниагара А ба анҷом расонида шудааст. Шароити таълим дар муассиса бо назардошти талаботи замон фароҳам оварда шудааст. Хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фаннии кимиёву физика ва биология бо озмоишгоҳ, синфхонаҳои таълими меҳнат барои духтарон ва писарон илмҳои дақиқу ҳунарҳои гуногунро аз худ намоянд. Барои баландбардоштани қобилияти зеҳнии хонандагон синфхонаҳо барои бозӣ ва баргузории мусобиқаҳои шоҳмот низ мавҷуд мебошад. Ҳамчунин иншоот дорои синфхона барои инкишофи кӯдакон, утоқ барои ҳамшираи шафқат, ошхона, китобхона ва синфхонаи омодагии дифоӣ ҳарбӣ мебошад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити таълим таваҷҷӯҳи насли наврасро ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ ҷалб намуданд. Истифодаи самараноки шароити мавҷуда метавонад ояндаи дурахшони насли наврасро таъмин намояд. Дар баробари ғамхориву фароҳам овардани шароит аз ҷониби ҳукумати мамлакат бояд волидайн низ барои саводнок шудани фарзандони худ бетаваҷҷӯҳ набошанд. Корҳои сохтмонӣ дар бинои мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 моҳи апрели соли 2018 оғоз гардида буд ва қабл аз муҳлат ба анҷом расонида шуд. Дар гузашта ин муассисаи таълимӣ хонандагонро то синфи 4 ба таҳсил фаро мегирифт. Бо назардошти зарурат дар доираи иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бинои нави муассисаи таълимӣ бунёду ба истифода дода шуд. Минбаъд хонандагони ин маҳаллаи ноҳияи Синои пойтахт дар шароити замонавӣ донишҳои муосирро аз худ мекунанд. Ҳамчунин хонандагон метавонанд дар толори барҳавои варзишӣ ба солимгардонӣ машғул шаванд. Толори варзишии иншоот 450 метри мураббаъро дар бар мегирад. Бинои замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 аз 3 ошёна иборат буда дар маҷмӯъ дорои 27 синфхонаи бо аёнияти хониш муҷаҳҳаз мебошад. Иншоот бо системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст буда камераҳои назоратӣ дар ҳар як ошёна ва атрофи он насб карда шудааст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ ҳозиринро ба муносибати ҷашни Наврӯзи аҷам ва ифтитоҳи бинои нави муассисаи таълимӣ шодбош гуфта омӯзгоронро бо истифода аз шароити мавҷуда барои боз ҳам баланд бардоштани сифати таълим муваззаф намуданд. Пешвои миллат зимни суҳбат дар бораи фазилатҳои Наврӯзи аҷам таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба анҷоми корҳои ободонӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ дар тозагии маҳалли зист ҷалб намуданд. идомаи бунёди ҳамин гуна муассисаҳои замонавии таълимӣ дар асоси сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи ғамхориву таваҷҷӯҳ ҷиҳати таъмини ояндаи дурахшони насли наврас сурат мегирад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ ба фаъолияти заводи истеҳсоли автобусҳо оғози расмӣ бахшиданд. Сохтмони корхонаи мазкур дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автоматик Индастри ба итмом расонида шуд. ҷамъият ҳамчунин ширкати муштарак аз ҷониби ширкати ватании ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ ва ширкати тиҷоратии туркии Улишем таъсис дода шуда баҳри расидан ба ҳадафи миллии эълон гардида дар самти саноатикунонии кишвар роҳандозӣ шудааст. корхонаи муштарак иқтидори истеҳсолии автобусҳоро дар як сол то 300 адад расонида шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ на кам аз 200 нафар хоҳад шуд. ҳаҷми сармоягузорӣ барои бунёд ва ба роҳ мондани хатти истеҳсоли воситаҳои нақлиёти ҷамъиятии мусофирбар 90 миллион сомониро дар бар мегирад. қобили зикр аст ки 200 адад автобусҳои харидорӣ намудаи
мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо шарти банду басти минбаъда дар ҳудуди кишвар аз ҷониби мутахассисони корхонаи муштараки Акио Авесто Автомотив Индастри анҷом дода шуд. яке аз хусусиятҳои рақобатнокии автобусҳои истеҳсолшаванда дар он аст ки ҳамаи моделҳои автобуси тамғаи Акия бо истифода аз технологияҳои муосири истеҳсол карда мешаванд ки кам набудани вазни умумӣ оварда расонида аз ин ҷиҳат сарфакунии хароҷоти сӯзишворӣ ва ҳифзи муҳити зист инчунин муҳлати истифодаи автобусҳо зиёд мегардад. ба фаъолият оғоз кардани заводи истеҳсоли автобусҳои мусофирбар дар сиёсати давлати Тоҷикистон баҳри татбиқи ҳадафи дигари ҳукумат ва махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи табдил додани Тоҷикистон ба кишвари саноатӣ гоми устувор мебошад ва ин ҳадафи ҳукумат марҳила ба марҳила татбиқ карда мешавад. ҳамчунин имрӯз аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ лоиҳаи корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ карда шуд. сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ дар ҳамбастагӣ бо яке аз ширкатҳои машҳури ҷаҳонӣ дар ин самт ширкати туркии Суперлит Бору амалӣ карда мешавад. қубурҳое ки ҳангоми амалинамоии лоиҳаи мазкур истифода мешавад асосан аз хориҷи кишвар ворид карда мешаванд. бо дар назардошти рушди устувори иқтисодиёти мамлакат ва васеъшавии шаҳру ноҳияҳо зарурати аввалин дараҷа ба навсозӣ ва барқароркунии шабакаҳои таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ ва канализатсия инчунин таъминоти майдонҳои кишоварзӣ бо об ба воситаи пойгоҳҳои обкашӣ ба миён омадааст. инчунин қубурҳои шишапластикӣ ба фишори баланд тобовар буда оташбардор мебошанд. бояд зикр намуд ки тибқи нақша корхонаи мазкур дар майдони 4 гектар сохта шуда иқтидори истеҳсолии он дар як сол то 150 километр қубурро ташкил медиҳад. истеҳсолоти мазкур ба пуррагӣ воридот ивазкунанда буда ҳангоми ба иқтидорҳои пурра баромадани истеҳсолот имконияти содирот намудани маҳсулоти корхона ба кишварҳои ҳамсоя пайдо мегардад. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. наврӯзи хуҷастапай ба хуҷанди бостонӣ симои тозаи ӯ қабои идона мебахшад. сокинон ва аҳли ҷомеаи шаҳри хуҷанд ба истиқболи наврӯзи ҷаҳонӣ бино ба суннатҳои ин ҷашни таърихӣ тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ ободониву тозагардониро бо рӯҳияи болидаю нерӯи тоза вусъат медиҳанд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. пайки наврӯзӣ ба табиат ба одамон нафаси тозаю ҷонбахш ато мекунад ва бо ободонию тозакориҳо истиқбол гирифтани ин ҷашни фархунда дар давоми сол ба ҳар манзилу макону мавзеъ файзу баракат зебоию нусрат меоварад. ниҳолҳое ки дар се давраи зимистону аввали баҳор шинонда шуданд сабзу ба мавзеъҳо хуррамӣ мебахшанд ва гулҳо зебоии тоза ато мекунанд. ниҳолҳои ороишию сӯзанбарг чун сарву санавбару ардаш, ниҳолҳои нодири чун нахлу кастана, дрони испанию ё сиҳиндӣ дар мавсим асосан дар корхонаи давлатӣ кабудизоркунию гулзоркунӣ парвариш карда шуданд. дар мавсим ба мавзеъҳои шаҳр гулҳои садбарг пурра аз ҳисоби муассиса таъмин гардида калитакҳои нав ба мавсими оянда омода мешаванд. дар гармхонаҳои корхона барои гулзоркунӣ барои якчанд давра гулҳои мавсимӣ беш аз 10 наву ранг парвариш меёбанд. қисми гулҳо барои марҳилаи аввали баҳории гулзоркунӣ тайёр карда шуданд. аҳли муассиса барои якчанд мавзеи шаҳри хуҷанд дар зарфҳои хоса барои сохтани рамзи наврӯзӣ сабзаю гулҳои наврӯзӣ тайёр менамоянд. кормандони корхонаи давлатии кабудизоркунӣ ва гулзоркунӣ дар мавзеъҳои алоҳида гулҳои мавсимӣ мешинонанд. масоҳати гулзоркунии шаҳри хуҷанд дар мавсими имсола васеъ гардида беш аз 150 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. алҳол дар ин мавзеъҳо беш аз 300 000 бех гулҳои садбарг дар нашу намоянд. дар марҳилаи аввали баҳорӣ беш аз 250 000 бех гулҳои мавсимӣ шинонда мешаванд. дар шаҳри хуҷанд гулҳои лола рӯидаанд ки баҳри дар сатҳи баланд баргузор намудани фестивали лола ва таомҳои миллӣ дар рӯзҳои ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ бо дизайни махсус намудору шукуфта ба ҳар нафар рӯҳии болидаи идона мебахшад. баҳор омад, пайки наврӯзӣ ҳам фаро расид. Тоҷикистон хеле зебо шудааст. аз ин ҷумла шаҳри хуҷанд ҳам обод ва зебо гаштааст. аз ин шукуфтанҳо мо ҷавонон низ хеле шодем. дар баробари сабзу хуррамгардонӣ тадбирҳои созандагӣ аз рукнҳои истиқбол аз наврӯзи хуҷаста дар шаҳри хуҷанд аст. оғози муфарши роҳу навсозии шафати роҳи кӯчаю хиёбонҳо, саҳни муассисаҳо, чароғонкунӣ, бунёди иншооти таъиноти гуногуну манзилҳои баланддошонаи истиқоматӣ, маҷмӯаҳои фарҳангию фароғатию роҳи танобӣ бо силсилаи иншооти хизматрасонию инфраструктури сайёҳӣ аз навгониҳо бо лоиҳаҳои ҷолибу тарҳу намуду нақши миллию муосир мебошанд.
дар шаҳри хуҷанд роҳи якчанд кӯчаю маҳаллаҳо пурра болоиҳаи нав навсозию обод карда мешаванд. аз ҷумла ободонию мунфарши асосии сохтани ҷӯйбору мавзеи кабудизоркунӣ, роҳи пиёдагарди сафолакпӯш ба 5 километр роҳи самти маҳаллаи чашмаи арзана намуди тозаю барои сокинон шароити арзанда фароҳам меоварад. чароғонкунӣ як рукни ободонӣ буда дар кӯчаҳои себзор, хуҷандӣ, аминҷон, шукӯҳӣ, соҳили дарёи сир бо истифодаи фурӯзонаку таҷҳизоти равшанидиҳии муосиру светодиодӣ ба ин мавзеъҳо зебоӣ ва рӯшноӣ мебахшанд. бори нахуст дар шаҳри хуҷанд аз болои дарёи сир роҳи танобӣ ба дарозии 1050 метр ва баландии 35 метр сохта мешавад. сохтмони роҳи танобӣ аз 9 ступонҳои иборат буда дар асоси лоиҳа хулосаи геодезӣ, муҳандисӣ, техника, технологӣ асосно карда шудааст. роҳи танобӣ дорои 47 кабина буда дар як вақт ба 160 нафар хизмат мерасонад. корҳои сохтмонӣ дар ҳамаи қитъаҳои роҳи танобӣ вусъат доранд. дар сохтмон усулҳои хосаи лоиҳавӣ ва масолиҳи сохтмонии хориҷию ватанӣ истифода мешаванд. дар ободонии мавзеъҳои ду истгоҳ ва ҳудуди тарабхонаи Темурмалик санги хорои хуҷанд зебоии хоса мебахшад. роҳи танобӣ ҳудуди маҷмаии фарҳангию таърихии қалъаи хуҷанд ва соҳили рости дарёи сирро ба ҳам мепайвандад. дар самти соҳили чапи роҳи танобӣ тарабхонаи Темурмалик ва дар соҳили рости он маҷмаии хизматрасонии дорои 70 марказу мағозаҳо барои фурӯшу муаррифии маҳсулоти корхонаҳои ватанӣ, ҳунармандӣ ва сайёҳӣ бунёд меёбанд. Равзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, барномаи ахбор. дар ноҳияи дӯстӣ бо пуштибонӣ аз корҳои ободонию созандагии роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат сохтмони иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда бо маром идома доранд. дар корҳои сохтмонӣ ҳамаи иншоот бештар мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. гузориши Раҳматулло Пирзода. дар ноҳияи дӯстӣ бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагию бунёдкорӣ бо маром ҷараён дошта. пас аз мавриди истифода қарор додани иншооти таъиноти гуногун, шумораи зиёди сокинон бо ҷойи кор таъмин мешаванд. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи дӯстӣ нақшаҳои мукаммал таҳризӣ гардиданд. сохтмони дарвозаи асосии даромадгоҳи ноҳия бо суръат ҷараён дорад. мувофиқи иттилои масъулин, маблағи умумии иншоот 778 000 сомониро ташкил намуда, он дар рӯзҳои таҷлил аз наврӯзи байналмилалӣ ба истифода дода хоҳад шуд. дар асоси нақша дар даромадгоҳи ноҳия ба ғайр аз дарвоза ҷои истиқболи меҳмонон низ пешбинӣ гардида 20 нафар сокини маҳаллӣ дар корҳои сохтмонӣ саҳм мегузоранд. ҷиҳати солимгардонӣ ва ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим дар ноҳияи дӯстӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. дар ҳудуди ноҳия сохтмони варзишгоҳи марказӣ ва майдончаҳои варзишӣ бунёд меёбанд ки ҷавонону наврасон ба бозиҳои гуногун машғул шуда аз шароити мавҷуда ба таври васеъ истифода мебаранд. тавре масъулини шуъбаи меъмории ноҳия иттилоъ доданд, бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 140 иншооти ҳаётан муҳим ба нақша гирифта шудааст. дар баробари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар корҳои ободонӣ соҳибкорони ноҳияи дӯстӣ низ ташаббус нишон дода, аз ҷониби онҳо корхонаҳои гуногуни саноатӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ, сехҳои дӯзандагӣ ва муассисаҳои таълимию тандурустӣ сохта мешаванд. дар 3 соли мебаъда мо бояд 146 иншоотро ба истифода диҳем ки иборат аз 9 то бонкгоҳи тиббӣ мавҷуд мебошад, 6 то боғчаи бачагона, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, майдончаҳои варзишӣ, майдони калони варзишӣ барои 3000 ҷой, терминал ва дигар иншоотҳои бузург, хурду бузург дар назар дошта шудааст. дар давоми 28 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон симои ноҳияи дӯстӣ низ зебо гардида, бо қомат афрохтани биноҳои замонавӣ дар соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ сатҳи зиндагии мардум хубтару беҳтар мешавад. мувофиқи иттилои масъулини бахши сохтмону меъморӣ, чунин иқдомҳои созанда дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бо маром ҷараён доранд. идомаи ахбор. тӯфон ва обхезӣ дар Мозамбик сабаби харобиҳои зиёд шуд. мувофиқи маълумоти расонаҳои хабарӣ, шумораи ҳалокшудагон бар асари офати табиӣ эҳтимол ба зиёда аз 1000 нафар расад. тибқи иттилои намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, дар дунё беш аз 2 миллиард аҳолӣ ба оби тозаи нӯшокӣ ва гигиена дастрасӣ надоранд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат.
дар шаҳри Утрехт Нидерланд кормандони мақомоти полис силоҳ ба даст гиёҳкумед таниши 37-соларо ки тавассути яроқ дар дохили трамвай 3 нафарро ба ҳалокат расонда 9 каси дигарро захмӣ карда буд боздошт намуданд. Номбурдаро кормандони сохторҳои қудратӣ зимни гузарондани амалиёти қатъӣ дар як бинои истиқоматӣ дастгир карданд. ҳукуматдорони Нидерланд дар роҳи оҳан ва фурудгоҳҳо тадбирҳои амниятиро пурзур намуданд. кормандони мақомоти полиси Нидерланд амали террористӣ будани терпаронӣ дар шаҳри Утрехтро аз эҳтимол дур намедонанд. ҳамзамон табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. аз ин рӯ эҳтимоли афзоиш ёфтани шумораи ҳалокшудагон вуҷуд дорад. тибқи иттилои намояндагони Созмони Милали Муттаҳид дар дунё беш аз 2 миллиард нафар сокинон ба оби тозаи нӯшокӣ ва гигиена дастрасӣ надоранд. аз рӯи маълумоти расида дар ҷаҳон аз 10 нафар 3 нафар ба оби нӯшокӣ дастрасӣ надорад. аз норасои оби нӯшокӣ бештар аҳолии кишварҳои африқо азият мекашанд. дар кишварҳои африқо набудани оби нӯшокӣ ва риоя накардани қоидаҳои санитарӣ сабаби хуруҷи ҳар гуна бемориҳои сироятӣ мегардад. коршиносон иброз медоранд ки 24% сокинони кишварҳои африқо аз норасои об танқисӣ мекашанд. намояндагони Созмони Милали Муттаҳид соли гузашта гузориш дода буданд ки сабаби мушкилии дастрасӣ ба оби нӯшокӣ дар дунё дар баробари хушксолӣ ва тағйирёбии иқлим зиёд шудани аҳолӣ мебошад. ба гуфтаи коршиносон агар тағйирёбӣ бо суръати иқлим бо чунин раванд идома ёбад то соли 2050 нисфи аҳолии дунё ба мушкилии норасоии оби нӯшокӣ рӯбарӯ хоҳанд шуд. дар Мозамбик шумораи ҳалокшудагон бар асари тӯфони Идай ва обхези эҳтимол ба зиёда аз 1000 нафар расад. дар Мозамбик давоми чанд рӯз аст ки боришот қатъ намегардад. дар кишвари мазкур бар асари офати табиӣ беш аз 100 000 нафар сокинон зарар диданд. тӯфон ва обхезӣ даҳҳо манзили истиқоматиро хароб кардааст. боришот бар роҳҳои нақлиётгар зарари ҷиддӣ расонд. аз боришоти шадид садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинони зери хатари обхезӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. аз тӯфони мазкур Зимбабве ва Малави низ зарари ҷиддӣ диданд. дар кишварҳои мазкур бар асари офати табиӣ садҳо нафар ҷон бохтанд. ҳамчунин даҳҳо ҳазор аҳолӣ маҷбур шуданд ки манзилҳои истиқоматиашонро тарк намоянд. барои бартараф кардани оқибатҳои тӯфон ва обхезӣ кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар натиҷаи боришоти шадид даҳҳо шаҳри штатҳои Канзас, Висконсин, Айова ва Небраскаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. бар асари обхезӣ 3 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуданд. дар ин робита дар чанд шаҳр ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. аз бориши шадид бештар штати Небраска зарар дидааст. дар натиҷаи боришот фурудгоҳи ҳарбӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. дар баъзе аз минтақаҳои штати Небраска баландии об 12 метрро ташкил медиҳад. боришот ба ҳосили заминҳои корам низ зарар расонд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. дар баробари боришот обшавии барф сабаби баланд гардидани оби дарёҳо шудааст. обхезӣ ба роҳу пулҳои нақлиётгар низ зарар расондааст. дар ҷумҳурии демократии Конго аз моҳи июли соли 2018 то кунун аз табларзаи Эбола беш аз 600 нафар ҳалок шуда, қариб 1000 каси дигар ба ин беморӣ мубтало гардиданд. дар ин бора намояндагони вазорати тандурустии ин кишвар хабар доданд. табибон аз моҳи августи соли сипаришуда то ҳол дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии демократии Конго 89 000 аҳолиро аз табларзаи Эбола эм карданд. аз сабаби идома доштани нооромиҳои дохилӣ дар минтақаҳои аллоҳидаи ҷумҳурии демократии Конго эм кардани сокинон аз табларзаи Эбола ғайриимкон шудааст. намояндагони Созмони Милали Муттаҳид аз ташкилотҳои гуманитарӣ дархост намуданд ки барои мубориза бар зидди табларзаи Эбола ба ҷумҳурии демократии Конго ваксинаҳои иловагӣ интиқол диҳанд. то рафт зиёд шудани шумораи истеъмолкунандагони маводи нашъовари сунъӣ дар давлатҳои Иттиҳоди Аврупо ҳукуматдоронро ба ташвиш овардааст. дар ин бора дар гузориши солонаи марказ оид ба назорат ва ба қайдгирии нашъамандон дар Аврупо дарҷ гардидааст. таҳқиқот муайян кардааст ки шумораи гирифторони нашъамандӣ дар 73 шаҳри 20 давлати Иттиҳоди Аврупо зиёд шудааст. шумораи зиёди нашъамандон дар шаҳрҳои гуногуни Британияи Кабир, Швейтсария ва Испания ба қайд гирифта шудааст. дар минтақаи Диураи Малӣ гурӯҳҳои силоҳбадаст ба қароргоҳи хизматчиёни ҳарбӣ ҳамла карданд. дар пай ҳодиса 21 низомӣ ҷон бохта, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуданд. кормандори сохторҳои қудратӣ ба маҳалли ҳодиса омада ҷасади 21 низомиро дарёфт карданд. силоҳбадастон аз ҷарёхи вазнини ҷангӣ қароргоҳи хизматчиёни ҳарбиро ҳадаф қарор дода ба самти номаълум фирор карданд.
мавзӯи дигар бо назардошти пешгирӣ аз ҳолати гирифторшавии бемориҳои вируси норасоии мас'улияти одам ва гепатитҳои Б ва С ба Кодекси маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуда, мувофиқи он ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноӣ пурзур гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши Зульфия Раҳимзода. танҳо дар 3 моҳи аввали соли равон аз ҷониби мутахассисони сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Суғд бо иштироки ҳайати комиссияи босалоҳият 3 маротиба маводи доруворӣ ва молҳои тиббию ороишӣ ба талабот ҷавобгӯ набуда, муҳлати истифодабариашон гузашта ва бе сертификати мутобиқат несту нобуд карда шуд, ки маҷмуан 678 тоннаи 65 килограммро ташкил дод. Аз ин миқдор 664 тонна маводи муҳлатгузашта тариқи мактуб ба сарраёсат супорида шуданд ва 1 тоннаи 460 килограмм тариқи санад барои ғайристандартӣ будан аз дорухонаҳо гирифта шуданд. масъулини сарраёсат оид ба доруворӣ ва молҳои тиббӣ дар моҳи феврал сӯзонида шуда чунин гуфт: санаи 14 марти соли 2018 ки ҳамагӣ 743 номгӯ ба миқдори 47703 адад ба маблағи 989336 сомонӣ, вазнаш 56015 килограмм мебошад, ки бо таври сӯзонидан несту нобуд дар партовгоҳи шаҳри Хуҷанд бо таври сӯзонидан несту нобуд карда шуд. нишондиҳандаҳо баланд ва миқдори маводи сӯзонида шуда хеле калон. вақти он расидааст, ки ширкатҳои доруворикунанда аз рӯи имону инсоф андеша кунанд, на ба зарари худ фаъолият намоянд ва на саломатии ҷомеаро зери хатар гузоранд, зеро акнун назорат ҷиддӣ ва ҷавобгарӣ дар назди қонун пурзур гардонда шудааст. дар ҷаласаи фаҳмондадиҳӣ, ки вобаста ба масъалаҳои пурзуршавии ҷавобгарӣ дар маркази вилояти Суғд гузаронда шуд, намояндагони хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва тамоми кормандони муассисаҳои фарматсевтӣ, табобатию профилактикӣ, дандонпизишкӣ ва хизматрасониҳои маишии тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд. таъкид карда шуд, ки аз 2 январи соли 2019 дар асоси тағйири иловаҳои воридгардида нисбати шахсоне, ки дар ворид намуданд истеҳсол ва ба муомилот баровардани дорувории бесифат, қалбакӣ ва ба талабот ҷавобгӯ набуда қонуншиканӣ менамоянд ва боиси расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ё мубталои сирояти вируси норасоии масъулияти одам ё марги инсон гардида бошанд, бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 12 сол ва бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати 5 сол ҷазо дода мешавад. ҳамчунин андозаи ҷарима аз 55 000 сомонӣ то 38 500 сомонӣ муайян карда шудааст. вобаста ба ҳолатҳои пурзуршавии ҷавобгарӣ ва фаъолияти минбаъдаи кормандони муассисаҳои дандонпизишкӣ, табобатию профилактикӣ ва хизматрасонии маишӣ суолу ҷавоб сурат гирифт, ки дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии кормандони муассисаҳои фарматсевтӣ, табобатӣ ва хизматрасонии маишӣ мусоидат намуд. баҳсу мунозираҳо зиёдтар шуд, таклифҳо пешниҳод гардид ва он нофаҳмое, ки нисбати корбарии он мушкилотое, ки доштанд, саволҳо ва посухҳои худро гирифтанд ва ин хеле муфиди кор мебошад ва барои дарк намудани масъулияти корбарӣ барои кормандон ва ҳам ба аҳолӣ ин хеле хуб арзёбӣ шуд. бо пурзур намудани ҷавобгарӣ нисбати қонуншиканон акнун ҳар як корманди муассисаҳои фарматсевтӣ, табобатӣ, кошонаҳои ҳузн, сартарошхона ва дигар хизматрасониҳои маишӣ масъулиятро ҳангоми адои вазифа бештар ҳис менамоянд. зеро зиёд кардани ҳам андозаи ҷарима ва ҳам муҳлати маҳрум сохтан аз озодӣ зинаи охирини ҳал кардани камбудиҳои ҷойдошта дар соҳаи тандурустӣ мебошад ва акнун ҳар нафаре, ки нисбати фаъолияти касбии худ бемасъулиятӣ ва нисбати солимии ҷомеа бепарвогӣ зоҳир мекунад, дар назди қонун ҷавоб хоҳад дод. олами вуҳуши Тоҷикистон бо ҷонварони нодираш диққати сайёҳонро ба худ ҷалб намудааст. дар ҳамин замина ва тақвияти имкониятҳои сайёҳати экологӣ дар мамнӯъгоҳи бешаи Палангон саршумори гавазни бухороӣ зиёд карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. табиати Тоҷикистон бо гулу гиёҳ, дарахтон ва ҳайвоноти нодираш диққати сайёҳонро ба худ ҷалб намудааст. иқлими мусоид ва мавҷуд будани маконҳои сайёҳӣ, ки барои тақвият бахшидани сайёҳати саргузаштӣ ва табиӣ мусоидат менамояд, бояд самаранок истифода шавад. ин аст, ки масъулин талош менамоянд, то дар ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда тадбирҳои экологиро роҳандозӣ намоянд, то ҳайвоноти нодир дар ин маконҳо зиёд шавад. дар баробари дигар ҳайвоноти нодир, гавазни бухороӣ дар чунин маконҳо дар Тоҷикистон мақоми хоса дорад. ин ҷонвари зебо дар мамнӯъгоҳи бешаи Палангон мавҷуд буда, ҷиҳати зиёд намудани саршумори он ва паҳн карданаш ба дигар минтақаҳои сайёҳию мамнӯъгоҳҳо
ба парваришгоҳи ромид низ миқдоре аз ин ҳайвони нодир ворид карда шуд. натиҷаи ҳамин тадбирандешиҳо буд ки имрӯз саршумори гавазни бухороӣ ба 374 сар расонида шуд. мувофиқи мушоҳидаҳо афзоиши табиии гавазнҳои нодир дар мамнӯъгоҳ хуб ба назар расида, паҳншавии онҳо ба экосистемаи мамнӯъгоҳ ва минтақаҳои ҳамсарҳади он мушоҳида мешавад. афзоиши саршумори гавазни бухороӣ дар минтақаи полвонтоғаи мамнӯъгоҳи бешаи палангон ро ба афзоиш дорад. ҳолати аз зимистони солҳои 2018-2019 баромадани гавазнҳо дар ин мамнӯъгоҳ мӯътадил аст. муассисаи давлатии ҳудудҳои махсус муҳофизатшавандаи агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақша дорад дар мамнӯъгоҳи бешаи палангон бо мақсади ҳифзи ҳайвоноти нодир ва зиёд намудани саршумори онҳо парваришгоҳи замонавӣ ташкил намояд. ин ҳам дар ҳолест ки афзоиши танҳо гавазнҳои бухороӣ дар чунин экосистемаҳо ба 400 сар рост меояд. дар мамнӯъгоҳ дар масоҳати 24 000 гектар туғайзор мавҷуд аст ки барои зиёд намудани ҳайвоноти нодир ба монанди гавазни бухороӣ, тазарви тоҷикӣ, ғозҳо ва паррандаҳои обӣ шароити мусоидро фароҳам овардааст. натиҷаи тадбирҳои муассир дар самти зиёд намудани саршумори паррандаҳои хушхон дар ин мамнӯъгоҳ буд ки айни замон саршумори онҳо ба 10738 сар расидааст. афзоиш ва баланд бардоштани саҳми ҷангал дар ҳалли масъалаҳои тағйирёбии иқлим, барқароркунии ҷангалзор, парвариши неолҳои беҳтарин маҳаллии Тоҷикистон, рушди инфраструктураи ҷангал ва дар ин замина муайён намудани шароит барои сайёҳони экологӣ вазифаи асосии агентии хоҷагии ҷангал маҳсуб меёбад. варзишгарони тоҷик барои ба даст овардани рохат ба бозиҳои олимпӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилаливу ҷаҳонӣ ширкат намуда ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. беҳрӯзи хоҷазода, паҳлавони тоҷик, дар мусобиқаи байналмилалии гранд при дзюдо 2019 ки дар шаҳри екатеринбурги россия доир шуд, дар вазни то 73 кило бо муваффақият ҳунарнамоӣ намуда ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб шуд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. Сомон Маҳмадбеков дар даври аввали Гранд-слами Екатеринбург бар ҳарифи олмонияш Ҳамсад Исаев дастболо шуда дар марҳилаи дуюм аз Фабио Басилес шикаст хӯрд. Варзишгари дигари кишвари мо Беҳрӯз Хоҷазода дар даври аввал бар ҳарифи олмонии худ Роберт Бервик зафар ёфт. Дар марҳилаи баъдӣ варзишгари Юнон Георгис Маркарянро шикаст дод. мутаассифона ӯ дар даври сеюм аз намояндаи Шветсия Томми Макиас ноком шуда бо варзишгари Молдов Виктор Стерпу вохӯрии тасаллубахшро баҳри пайдо кардани имконият барои ишғоли зинаи сеюм доир намуд. дар ин дидори тасаллубахш ва ё ба истилоҳи имконияти дуюм паҳлавони кишвари мо Беҳрӯз Хоҷазода пирӯзӣ ба даст овард. дар рақобати ниҳоӣ баҳри дарёфти нишони биринҷӣ варзишгари Бразилия Эдуардо Барбосаро бо имтиёзи вазари мағлуб карда сазовори медали биринҷии Гранд-слами Екатеринбурги Федератсияи Россия гардид. рақобати ниҳоӣ барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ миёни Фабио Басиле ва Томми Макиас сурат гирифт ки дар лаҳзаҳои аввали набард Макиас пирӯзӣ ба даст овард. Фабио Басиле бошад бо нишони нуқраи мусобиқаи мазкур қаноат намуд. тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.